Салом алейкум подписчикои имрӯз 10 май якум атар омад. Якум атар надар диҳаи сабз. Имшаб хомӯшина хай дарак шунаёфтем. Якум бомбоитаи на эшони Муҳаммадалиай Худавунд. Ҳар як сирка дураки айхаримон бузбалайнан ба хар сворум. Сиркои айхаримон бузбалайн. Худайс аст. Ака Аҳмадали гова гарду. Худа ва мола анғашидаст. Иси гоусырмени иси мола. Мол худдеки лоҷер мерафтаст. Хелли лоҷер. Молиш ҳамо қамоли бадни ҳарби соз. Молик ҷой. Ин мол ахире ки бохтар омадааст. Мегӯянд ки аввал ов нашидааст. Мемоҳамаш ва аввал омадагайдек гӯсфандошу фарди соз. Сагошу бисёр сагои ваъзор. Шинос намудаки саги тоҷикӣ боша ой бара ахоша дар ҷумудани задани атар ҳаст тай 3000 мол. Нархшо напурсидем. Я барои навшидаги 300 сомон. 300 сомон я барои навшидаги мегӯям. Як ҷои рафтаи судафки бисёр саросима фақат объезд кайсида.
برای نوشیدگی اینه تصویرچش نمی 300 تومن Sağ ol.